тамошобинони азиз, ман фардо сафар ба Тоҷикистон дорам. Шахсоне ки дар командаи ман звания директория маҳкам карданд, 19 июл рӯи саҳнада Айман Чалай тиллоӣ пробаи 585 тиллои российский туҳфа мегиранд. духтаракое ки ҳоли бо званиято маҳкам кардагӣ нестен, ҳамаи шумо дар фикри хаёли ма ҳастен ва шахсоне ки то ҳозира билетҳои конференсияи моро харидорӣ кардагӣ нестен, срочно харидорӣ кунед. дар конференсияи мо Марьяна Умарова меҳмони олиқадри мо ва як гала меҳмоно дигар аз дигар шаҳру давлатҳо ва Фарангиз Ҷаффар ва топ номери 1 дар Тоҷикистон обученияҳои ҷолиб мегузаронад. нигоҳ кунед чалора чӣ хушрӯанд, ба қувватаки хушрӯ, ҳама чек документально чаллаҳои пеши магазин барои духтаракои пеши командаи ма. шахсоне ки то ҳол дар ширкати Фаберлик номнавис шудагӣ нестен ё ин ки шумо кор карден айдаш набуромадену кора бас карден, метавонед мада муроҷиат кунед. рақамҳо ма рӯи экран мегузорам. дар ватсапи ма бинависен. шахсоне ки навистагиену то ҳол ҷавобои худтон нагирифтен, як аломати савол бимонед, ман шумода ҷавоб метиҳам ва дар командаи худам шуморо хуш мекунам. шумо зани коргару бомақсад бошен. дар муҳлати кӯтоҳ то звания директория ёрдамтон мекунам ва боз болои анамихел чаллаҳои фасон аз нови ман туҳфа мегирем.